Саломи пур аз меҳр нисоратон, ҳамдиёрони азиз, дӯстон ва устодони олиқадр. Банда Ҳилоли Савр ҳастам ва хостам инҷо шеъреро аз шоири ҷавон Аброри Аҳрориён бо ном «Агар шоир шудӣ» баҳратон қироат карда бошам. Агар шоир шудӣ, аҳволи қавми дар ба дар ро гӯ. Агар шоир шудӣ, аҳволи қавми дар ба дар ро гӯ. Ҳадиси тифлакони ташна бар меҳри падар ро гӯ. Ҳадиси тифлакони ташна бар меҳри падар ро гӯ. Агар шоир шудӣ, ранги қалам ро чун фалон шоир макун сарфи ситоиш, аз ҳақиқат то башар ро гӯ. Агар шоир шудӣ, ранги қалам ро чун фалон шоир макун сарфи ситоиш, аз ҳақиқат то башар ро гӯ. Агар шоир шудӣ, оинаи поки халоиқ бош. Агар шоир шудӣ, оинаи поки халоиқ бош. Башар олудаи дарду ғам аст, дарди башар ро гӯ. Башар олудаи дарду ғам аст, дарди башар ро гӯ. Чӣ айёме пайи як бурдаи нон дар ба дар ҳастем. Чӣ айёме пайи як бурдаи нон дар ба дар ҳастем. Агар шоир шудӣ, аҳволи қавми дар ба дар ро гӯ. Агар шоир шудӣ, аҳволи қавми дар ба дар ро.